дар ҳушаи тадбирҳои вобаста ба дастгирии табақаи эҳтиёҷманди аҳолӣ, раиси кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ба иҳёи Тоҷикистон Рудобаи Мукаррам ва соҳибкор роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сарманзил Маҳмудҷон Муродов, инчунин намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва масъулини сарёсати маорифи шаҳри Душанбе дар пешрӯи ҷашни байналмилалии Наврӯз аз муассисаи давлатии таҳсилоти умумии асосии Мактаби интернати рақами 3 барои кӯдакони имконияти маҳдуддоштаи шаҳри Душанбе дидан карданд. дар ҷараёни боздид аз муассисаи таълимии мазкур ҳайати меҳмонон таълимгирандагони муассисаро бо фарорасии ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ шодбош гуфтанд. таъкид гардид ки табақаи ниёзманди аҳолӣ бахусус кӯдакони маъюбу бепарастор зери таваҷҷӯҳ ва пуштибонии доимии давлату ҳукумат қарор дошта барои нигоҳубини онҳо аз тамоми имконияти мавҷуда истифода карда мешавад. дар ҳамин ҷо тоҳфаҳои омоданамудаи кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ва иҳёи Тоҷикистон ба ҳамаи бошандагони мактаби интернат супорида шуд. дар ин рӯз ҳамзамон аз тарафи соҳибкори ватанӣ роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сарманзил Маҳмудҷон Муродов барои таълимгирандагони муассисаи таълимӣ дастархони идона ороста шуда буд, ки боиси хушҳолии беандозаи бошандагони муассиса гардид. дар Фарҷон барои кӯдакону наврасон барномаи консертӣ пешкаш шуд. ширкати ҳунармандони шинохтаи ҷумҳурӣ дар базми наврӯзии тарбиятгирандагони муассисаи давлатии таҳсилоти умумии асосии Мактаби интернати рақами 3 барои кӯдакони имконияти маҳдуддоштаи шаҳри Душанбе дар воқеъ хушҳолии ин тифлаконро дучанд намуд ва онҳо зери навои суруду таронаҳои иҷрошуда рақсу хурсандӣ карданд. қобили зикр аст, ки ба ҳолати имрӯза дар муассисаи давлатии таҳсилоти умумии асосии Мактаби интернати рақами 3 барои кӯдакони имконияти маҳдуддоштаи шаҳри Душанбе 100 нафар кӯдакони дорои иллати камақлии дараҷаи миёна, сабук ва вазнин, инчунин афроди қафомондагии нутқ дар сатҳи 2 ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. ёдовар мешавем, ки Мактаби интернати махсуси рақами 3 соли 1968 барои кӯдакони имконияташон маҳдуд таъсис ёфтааст. муассиса пурра зери сарпарастии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе қарор дошта барои онҳо дар муассиса тамоми шароити зарурии ҷиҳати таълиму донишандозӣ фароҳам оварда шудааст. дар муассисаи таълимӣ мутахассисони варзидаи соҳа ба таълиму тарбияи кӯдакон машғул буда ҷараёни таълим шабонарӯзӣ ба роҳ монда шудааст ва онҳо бо ҷои хоб ва 4 вақт хӯроки гарм таъминанд. тавре роҳбарияти муассисаи таълимӣ иброз дошт, дар баробари оне ки муассиса пурра таҳти парасторӣ ва ғамхории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе қарор дорад, хушбахтона боз дар арафаи ҳар иду ҷашнҳо ҳамчун амали хайру савоб аз тарафи соҳибкорону афроди саховатпеша ҳам дастгирӣ меёбад. ин аст ки ҳоло тарбиятгирандагони мактаби интернат аз тамоми имкониятҳои зарурӣ барои будубош бархурдор мебошанд ва мушкилие надоранд. дар ҳафти чорабинӣ роҳбарияти муассисаи давлатии таҳсилоти умумии асосии Мактаби интернати рақами 3 барои кӯдакони имконияти маҳдуддоштаи шаҳри Душанбе барои таваҷҷӯҳу дастгириҳои пайваста ба роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе изҳори сипос карда таъкид дошт, ки дар навбати худ ҳайати омӯзгорон барои таълиму тарбияи кӯдакону наврасон талош ба харҷ медиҳанд, то ин ки ин тифлакон ҳамчун нафарони содиқ ба халқу миллат ба воя расанд.